5 нафаре ки мазмуни ин видеоро бо тарзи хубӣ дар комментария менависанд, онҳоро дар видеои оянда нишон медиҳем. Чӣ буд? Ай, кӯ? Чӣ боша? Ай, сум даку? Уста рафта даку ки галдан даку нест гулами. Ай, уста. Ку ҷаби. Ку. Вататан. Ай, қасақ сарзад. Барои асуме. Хая сумакам сумайда 5000-ак. Хамеша. Ник сазад. Хайч гап не 5000 бача 5000 да замин неста. Куҷа бишнем чикор мекарда боша бинем. Пул тоза настаяши боша. Хона кайда. Мегум дар кашлок мемонем ша ҷамъш мекунем ягон падаркамаша хонада. Кашлокам холе ягон сум неста. Чӣ зиндагие, чӣ ҳаёта. Хай маҳалиша меша мемонем. Зиндагӣ. Ин 5000 мебарам хонада ягон чӣ мехарам мегум. Чӣ бихарам продуктача меша ягон падаркача барам мегум. Якам касахтам. Як бисёр мебуд агар сум бо бисёртар мехардем. Чо кунем? Ай да. Чӣ ай? И қасум агҷо пайдо. Ё худоё. И қадар пул агҷо пайдо шид. И нахоҳам и қадар пул дар кисаи ман бошад дар кашлоки ман. Не бовар намекунам. Ҷон будаку. И қапла. Ба и пул медонӣ чӣ кар меша? Хонада бисёр чиз мехарам бо барои хидма ягон великои ништяк мехарам, ягон телефон бихарам мегум. Планшетай, ноутбукай. Хонада нелу чи ягон чӣ бихарам, падару модам ягон падарка харам. Зур мешава хирсанашон мекунам. Ягон чизи хирсан кардам, ягон камбағал сум додан дар кори. Чиқор меки хита фикр, як дигароро фикр кардан дар кора ва мехи кардан дар кор. Агар сум бисёр мебуд хай дигар кас мекардем да. Ай, инне чӣ ай? Яй русти? Доллар? Бача. Доллар деҷа мекунам, ҳозир рубл буд кунав, холиш кардам кунав дар кисамон. Ай, настоящий буд. Бо ёшами бо да я кимонда. Бача на ҳозир холӣ буд дар пеш чиш мехадам. Ястим чишма пушнам кушодам пура шида якҷо. Ай, неки и қадар пула. Куби ёшам аҷо якунем рублоро ва ина қабисор шиде ва зуре. Ё қати жид карда мешава. Дига яка даҳан писта бори хандон шидаге. Бай чикор мекунем? Хонада бихарем ягон чи эне чикор мекунӣ хонара харида? Бекор сиама хона муср дар кор неста. Чӣ дар кор? Падарка мехарем мегирам мепартоям меша. Хна мекунем ба мошин мехарам авача. Мегум ки сум пул меофтам намегум ҳеҷ када. Мебарем ягонаш мехарем арӯз парӯз бози авача. Бармар мерем кайф мекунем мегардем. Мешканад неста хайради он кас мебарем мечарем мегардем брисун. Нахоҳам хамада визиё чӣ дайда худо шукре. Хайради он кас не. Рафтем хайр. Чӣ буди? Сарм меолам дард дора неки. Чӣ буда бачама? Буди хунакай бу дар мекуна болоида. Ба хиёлам барои пул омада будам айҷа.
کانی پول مال نیست اگه ما داشتیم کیسوم پول نیست پول بیوشید خب پول ما جمع کردیم ای پول نیست چوی اگه چی نیست اگه سوما قدر سوما جمع کردم بچه که جوشید سوما نه نخو که جوشید نه یا خدای چیکار کردم کانی پول ба канал обуна шуда зангулачаро ҳатман зер кунед то ин ки аз видеоҳои нав бохабар бошед.